26 август дар ҳошияи сафари расмӣ дар ҷумҳурии Қазоқистон, раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо президенти Ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Жомарт Токаев мулоқот анҷом доданд. дар оғози мулоқот муҳтарам Рустами Эмомалӣ паёму таманниёти гарму самимии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба президенти Ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Жомарт Токаев расониданд. зимни мулоқот маҷмӯи масъалаҳои муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Қазоқистон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. ҷонибҳо ба масоили рушди муносибатҳои ду кишвар дар бахшҳои сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангиву башардӯстӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд. масъалаҳои амниятӣ, хосатан таъмини амнияту субот дар минтақа аз ҷумлаи мавзӯъҳои дигари музокирот буданд. пас аз анҷоми мулоқот дар қасри Аккорда, маросими сарфарозгардонии раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо мукофоти давлатии Ҷумҳурии Қазоқистон баргузор гардид. барои саҳми арзанда дар таҳкими муносибатҳои дӯстӣ ва стратегии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қазоқистон, аз ҷумла густариши муносибатҳои байни парламентӣ, муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо ордени дӯстӣ дараҷаи 2 сарфароз гардонида шуд. мукофоти давлатиро ба муҳтарам Рустами Эмомалӣ президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Жомарт Токаев тақдим намуда, саҳми арзандаи раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро дар густариши муносибатҳои неку ҳамсоягии ду кишвари дӯсту бародар таъкид намуданд. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз қадрдонии хизматҳояшон ва сарфарозгардонидан бо мукофоти давлатии Ҷумҳурии Қазоқистон ба президенти ин кишвар изҳори миннатдории самимӣ баён намуданд.